ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони ҳамешагии мо. Хеле ва хеле шод ҳастам ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро якҷоя тамошо карда истодаед. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам нарху навои анами румолу шарф аз бозори Корвон ба шумо нишон диҳам, Корвони шаҳри Душанбе, то ин ки шумо бохабар бошед чӣ нарху навои тақрибан ақаллан донед ки чанд пулиянд румолу шарфҳо. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед тарафи анамин пажарка якум дарвоза якум ряд омада худи шумо аз наздик бинед, нарху наво карда сипас харидорӣ намоед. Чӣ хеле ки дар ҳар видео ма гап мезанам, аввал муқоиса кунед чанд дукона, куҷояш ки арзонтарай, баъдан метавонед харидорӣ намоед. Иҷа данамин румоло, беҳад румолои хушрӯ 45 сомонӣ, сабукан. Материалошон дӯстони азиз медонед гирбишин баринад, вале ино вай нестанд, лағжонак нестанд. Ҳангоми дар сар бастан хушрӯ меиста. Иҷада бо ҳаст анаи намудош. Ино дӯстони азиз шарф ҳастанд. Ҳаминоям чанд сорташ биромадагиай. Ина бинед. И сорти нақсшай. Чӣ хеле ки ба мо фаҳмонидан сорти нақсшай 55 сомон. Чӣ хеле ки дар ҳар видео ма гап мезанам тамошобинони азиз, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед аввал омада ҳамин бозора чанд ҷоша муқоиса кунед ва баъдан ҷое ки арзона аз ҳамунҷа харидорӣ намоед. Иҷа анаи намуд бо гирбишинои навинка биромадай. Бинед рангошам беҳад хушрӯ, паласати. Анаи болобдагиё 65 сум, анаи намудош арзонтаракан. Ҳозир мебинем ку чанд сумай. Рости гап ҳангоми анамин монтаж кардан ман нархоша навистагӣ ҳастам. Ино бинед 45 сомонӣ будай поёнбудагиёш. Бо ҳаст анамин намуд шарфҳо. Аз ин шарф, ино шарфшан, бо румолшам ҳаст ҳамин вишивкадорора. И 58 сомон бо румолошам ҳаст. То охири видеора тамошо кунед, мебинед ки чанд пулай румолош. Анаву шарфҳои дигар 60 сомон буданд. Иҷада ҳастанд инчунин анамихе шарфҳои хушрӯ беҳад. Ино сангчоҳошонам тозаянд, худшонам материалошон аҷоиб тозаи хушрӯ. Сифатҳои якум. Сангошона бинед, сангҳои 3D-ай ҳамаш. Рангошон гуногунай. Ба фикрам нархи ино 45 сомон или 55 сомон амиқе тақрибан буд. Ҳозир мебинем агар навистагӣ набошам. Ваяй. Аниқай ки ами 45 ё 55 сомонай. Агар бо хайхтон харидорӣ кардан хоҳед, метавонед бинед дар бозор ки чанд пул фурӯхта мешава анамин намуд шарфҳо. Рангошон бисёр рангҳои хушрӯ. Ана бинед 45 сомон. Ино ҳамаш 45 будиянд дӯстони азиз. Бо ҳаст румоло, дар иҷа ду намуд румол ҳастай. 95 сомона анамин намуд навинкои мрамрай. Румолои мрамр бо арзоношам ҳастай. Ин намуде ки ҳозир дида истодаед, ина бубинед хе бубончик дора. Аз муҳра тайёр карда шудагиай 95 сомон. Бисёр румоли хушрӯ, калон. Баъд бо ҳаст аз анамин гирбишинои однотонни и 55 сомон. И гирбишино чоркунҷаянд дӯстони азиз. Ду қабата кардагӣ ҳаст. Поёнош ҳам хе нигин кати оро дода шудагиай. Поёнош бинед бо фирмаи аслияй. Бо дӯстони азиз анаи намуд мрамрҳои шарфҳо ҳастай 65 сомона. Аз инда бо арзоношам ҳаст, аз инда қиматошам ҳаст ами мрамрора шарфора. Яъне як бор ма дида будам 110 сомонош буд. И боша иҷада 65 сомашай. Ана бо тигро ҳаст 85 сомон. Тигрошам бисёр вай хушрӯвай бо ҳозир бисёртар анамин сезони паплин ки аст, гулои тигри хушрӯ биромадагиай паплино. Шумо метавонед аз анамин шарфҳо гирифта бо анамин куртаҳои паплини тигр якҷоя карда дар тан ба бар кунед. Набинед. Иҷада ҳаст бо хеш шарфҳои хушрӯ. Рангошон ё 48 сомонӣ.
ана ин намуд гирбишино бо нав омадай. ба ма беҳад маъқул шидан 65 сомон ин намудош. чун аз наздик бо мебинед, боварӣ дорам ки писандтон мегарда, зеро ки ҳам рангошон хушрувай, ҳам сангчиҳошон беҳад тозаяй. умеддорам ба бонувони мо писанд мегардад. ана ин намудо дӯстони азиз, румолошай ҳамун шарфое ки ман нишон дода будам, ана ин вишивкадоро румолошай 55 сомони румолош. агар хоҳед аз румолош харидорӣ намоед, хоҳед шарф. инчунин анамин намуд шарфҳои навинка омадагӣ ҳаст дар чанд гул. ана ин намудош боша бо комбахтан байнош аз ду қабат бошад, аз ду тараф гирбишинои тозаи хушрӯи якумсорт. кадом намуде ки хоҳед, ранге ки хоҳед ҳаст. на марҳамат, нархи 75 сомон, 70 сомон. бахшиш. дӯстони азиз, иҷада бо ҳаста намехе румолои туркӣ бисёрам рангҳои хушрӯви гуногун дора. ино аввал қиматтар буд, ҳозир бо камакак нархошон 3-4 сомонӣ арзонтарак шидагиай, 35 сомонӣ. як вақт ҳаминора 40 мефурӯхтанд. ма ба фикрам ба навор кардан омда ҳамино 40 сом буд. ҳозир бинед дар ин дафъаш ҳангоми ба наворгирӣ 45 сомон гуфтанд. бо чӣ хеле ки нав ма ба шумо гап задам, огаҳ кардам ки аввал омада бинед чанд ҷора ҷои арзонай, баъдан аз амуҷа харидорӣ намоед. шояд аз ҷои дигар боз ҳам арзонтар ёбед. ана ин намуд арайдоо ҳастай, арайдои тобистона. рости ма арайдоо ҳамин намудо чанд намуд дора. ҳамин арайда румоло зимистонаша 30 сомон 35 сомон мефурӯхтем. ин намудаш боша нав омадагиай, чӣ хеле ки ба мо гуфтанд рӯзои наздик интихоби васеъи рангҳо ва дизайнош меояд. ҳозираш да гуфтанд ин нархҳо 30-35 сомонош ҳастай, бо арзонтаракошам ба наздикиҳо мебиёяд. омада ба навор гириед, гуфта ба мо хеле фурӯшанда огаҳ кард. дӯстони азиз, ҳозир ман ҳамин намудоша нишон додам шумода. иншааллоҳ ки бо рӯзҳои наздик рафта агар дигар намудош омад, ваёшам ба навор мегирам, ҳам арзонтаракоша, ҳам қиматтаракоша. ина румолое ки нишон дода будем, бо анамин хел румолои комбахти шолдор 35 сомониян. ино чанд намуд дора. рангоша бинед, шолош хеле зиёди хушрӯай. баъд румолои шолдор распродажа баромадагиай, насиб карда боша, намедонам, нархошон тақрибан 15-20 сомонай ва ё бо дигаран. рӯзҳои наздик агар шава боз ба навор гирифта аз распродажа ҳам ма ба шумо нишон медиҳам. касоне ки мисол чизои распродажаи арзон харидан мехоҳанд, пас аз тарафи оптови аз дарвозаҳо берун, аз тарафи анамин оптови биёед. дар уҷа дар берун бисёр ҳам румолои хушрӯ, мисол баъзан куртаҳои хушрӯ распродажа кардагиянд бо нархи дастрасу арзон. иҷада ҳаст инчунин дӯстони азиз румолҳо ки нархошон 90 сомон 100 сомон ҳаст. ина бинед бисёрам хушрӯванд шолдорош. ана ин намуд шолдоро вая 110 сомона дуюм сортча, ино бо доранд якум сорт.